хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Нуробод 40 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документ ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. як подвали калон дорад. нархаш 200,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор 17 сотиқ заминай хона доошонага 9 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 385,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат 6 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. соҳиби хона гуфтагай ки хона тайёр аст, фақат ремонтш мондагиай. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 260,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. варианти алишиам ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи вахш 5 сотиқ заминай 2 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. ошхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. дарахтҳои мевадиҳандарам ҳастай. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 240,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат 3 сотиқ заминай хона доошонага 8 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. як подвали калон дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 370,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 15 микрорайон 6 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаро сӯрохчуна фурӯхта мешавад. нархаш 280,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод деҳаи Чашмасор 7 сотиқ заминай 3 дар хона бо калидорош. об ва светаш ҳаст. документ ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. кухни, баня, ошхона ҳам ҳастай. хонаро фавран фурӯхта мешавад.
нархаш 170,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон. 8 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документ ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. ҳоҷатхона бания ҳам ҳастай. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 160,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.